ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар райсафед гуфтагӣ аст, лаби роҳи Калон, дар ҷои нағз мегӯяд соҳибшон. хоб, маҳсулоти заминашон 10 сотик замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, ошхона, баня, яъне ки адена временка дорад. боз як хонаи дигар қатъи калидорш ки баня, ошхона, дегдорхонаш хеле временка фундаментош рехтагӣ аст ки хонаш яъне ки нимкола ҳаст. бардорон ин хонаи 3 дар хонаш ҷои тайёра барои зиндагӣ кардан. об свет мега пастяни аст мега дар дуруни хона об овардаган. обуш яъне ки пастяни кулучони ва тапароти, яъне ки оби чиз дорад, оби менӯшидани бардорон. срош мега бо нархи арзон мефурӯшем 135,000 сомонӣ. боз камтар дигар савдо ва муомилаи хуб мекунем мега дар назди ҳамин хона. аввал биен хонаро бинен, баъд савдо мешавад. трезаҳои пластикӣ ва дарҳои нав часпондагӣ хона ремонтош хубе ки медонед фақат зиндагӣ мекунед. кадом то ки мехаҳед марҳамат рақамошон аст, дар ҳамин рақамошон ҳарду рақамошон кор мекунад. дигар маълумотша аз ҳамин рақамо пурра гирем фақат барои одамони харидор бардорон. агар шумо хали хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мағоза гоҳ мол барои фурӯхтан дошта бошад, дӯстони азиз, метавонед ки маълумоти пурраша қатъи суратош дар номерои имо васаб рӯя кунед. мо дар видеои оянда реклама фурӯшда мемонем. аппарати фурӯши собунбарорӣ аст. бардор собунои хазаи соя мебарорад ки дар як рӯз мега 5000 дона собуни хазаи соя мебарорад. бардор ки срочно мегад навай мефурӯшем. як моҳ пеш мега аппарата оварда мега растамош кардагӣ аст мега ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мега фақат мегири кор мекунӣ мега ки 100%. дар шаҳри исор айни ҳол қарор дорад. нархаш 75,000 сомона барои ҳуҷҷатош растамош ҳамаш кардагӣ аст ки мега мо қимат гирифтем, не ки срочно сум дар кора мега мефурӯшем, яъне ки шулкаш, яъне ки ҳамаш мега мошини кор мекунад, қоқ мекунад, собун мекунад. дар як рӯз 5000 мебарад. бардорон 75,000 сомонӣ дар шаҳри исоре. вариантҳои алиши ҳам ҳаст. ягон замин ё ки хона аз шаҳри ҳисор ё ки шаҳрои шарора ё ки ваҳдат бошад, замина ё хонаи вариантҳои алиши ҳам мекунем мега болоиш агар ки дар коша бо сума метавонем мега, яъне ки нархи хона заминша нигоҳ карда маслиҳат мекунем мега. дӯстони азиз, дута рақамо шуда, як рақамошо WhatsApp пайваст, агар ки мега рақамо кор накард мега дар WhatsApp нависад мега обязательно мега ҷавоб метиҳем. марҳамат дигар маълумотша аз ҳамин рақамошон гирен, яъне ки аппарати собунбарорӣ. квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Шоҳмасуд гуфтагӣ аст, яъне ки жилмассив пеши бозорча, яъне ки бозор. амихер маълумот ҳаст. духонага квартира аст. бардорон дар дуюм ошина қарор дорад. 35 квадрати метр. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кухни адел аст ки хона мега нав ремонт карда, не ки баъд ремонт карда мега ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. ремонти хона нав аст мега фақат кадоме ки мехоҳад арзон карда метиҳем. бо нархи 270,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад савдо ва муомила мекунем. отоплени ҳамаш қоидавӣ пайваст аст, яъне ки гарму хунук мекунад, оби гармшам ҳаст. бардорон пазистияни ҷои нағз мегад соҳибшон. ба кадоми шумо агар квартира ки лозим аст, марҳамат рақамошон аст, метавонед ки дигар маълумот пураша аз рақамошон гиред. боз мегад муомила ва савдои хубам дорад дар назди квартира. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри бохтар, яъне ки шаҳри қурғонтепа, назди автовокзал гуфтагӣ аст. соҳибшон ҷои нағз ва беҳтарин аст. заминшон 5 сотик замин аст ки 5 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, ошхона, баня, ванна, кухни ҳамаш ҳаст мега. светош мега ягон бор мега намекушад мега пазитияни мега свети шаҳрӣ аз, яъне ки наздики балиса мега ҳамаи светош мега пазитияни ягон вақт мега намемурад. соҳибшон об свет пазитияни дарахтони мевадиҳанда, чойлоби ангур рӯи ҳавли стяжка, ремонти хона ҳаст, яъне ки хона мегад
бо ҳамаи шароитош муҳайё ҳастанд. бо нархи 300 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем. Бардорон дар шаҳри Бохтар назди автовокзал ҷои нағза мегӯяд соҳиб шумо. Кадом ҷо ки мехаред марҳамат муомилаам дорад, метавонед ки дигар маълумотша аз рақамҳои поимода гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастед дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат пеши стадиони Навда гуфтагааст, яъне ки шаҳри Ваҳдат пеши стадиони Ваҳдат амихир маълумот ҳастад. Хай бо дигар маълумот пураша аз амин рақамҳои поимода мегирен. Якхонага квартира ҳастад бардорон дар 8-ум ошина қарор дорад 43 квадрати метр, яъне ки аз 43 ҳам мегӯяд зиёдтар ҳастад. обсодаш гузаронагӣ ҳастад бардорони азиз, яъне ки ошхона баня, яъне кухни отдельный дорад ки хона ремонти замонавӣ нав кардагааст, яъне ки оли дар квартира яънка зиндагӣ накардааст. Баъд ремонташ тайёра, фақат чиё дар котона мебарем хутон зиндагӣ мекунем. бо нархи 210 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуб дар назди квартира срочно мефурӯшем. Нашуд лифт ягон чи гуфтагӣ нест. Хай кадом то ки харидорем бо дигар маълумотша мегирем. шаҳри Ваҳдат пеши стадион гуфтагааст. марҳамат дигар маълумотша аз рақамошро гирем. фақат лайк ва обунашро фаромӯш накунед. меҳнати мо барои шумо аст. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастед дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагааст. нагуфтам ки ҷошта хаям наздикҳои корвон будагист бардорон дигар маълумотша мегирем. якхонага квартира ҳастед бардорон дар 3-ум ошина қарор дорад, яъне ки доми 3 ошина навастройка мега полни худ омода дар 3-умаш қарор дорад. 34 квадрати метр ҳастад, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни гарнитур, кондитсионер, термис, яъне ки мега бо ҳамаи чизи чораш мега мефурӯшем. ягон чиша намегирам, бо чизи чораш фурӯхта меша срочно мега сум дар кура. бо нархи 170 000 сомонӣ ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем. мега срочно тоқа вариантҳои сум бардорон. навастройка дом, ремонти замонавӣ, ҳамаи чизи чораш яки омода ва тайёр ҳастад. ба кадоми шумо квартира арзон ки лозим аст марҳамат дигар маълумотша аз рақамҳои поимода гирем. 170 000 сомонӣ ки боз муомилаи хуб мекунем. мега марҳамат дӯстони азиз занг занед дигар маълумотша гирем. фақат лайка фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгиритон. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад бардорон, инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шомасур гуфтагааст, яъне ки наздики аэропорти Кона, яъне ки бари аз аэропорти Кона мегӯяд соҳиб шуд. ҳамин хел маълумот ҳастад. кадомиша ки худтон нафаҳмидед дигар маълумотша мегирен. доми кирпичния. якхонага квартира ҳастад дӯстон дар 4-ум ошина қарор дорад. 28 квадрати метр ҳастад ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, термис, яъне ки ремонти нав ҳастад. аз лаби тиреза мега роҳи хуб аст, роҳи калон, яъне ки ҷои нағз аст барои зиндагӣ кардан мувофиқ ва тайёр ҳастад. бо нархи 280 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем. мега лаби раҳи калонда, мега ҷои нағзи беҳтара мегӯяд соҳиб шуд. дӯстон хона бо ҳамаи шароитош муҳайё аст. фақат медорем зиндагӣ мекунем. марҳамат дигар маълумотша аз рақамҳои поимода гирем. дӯстони азиз, шумо агарам хали квартираи фурӯшии хонаи замин ки замини холии мошин, мағоза, гов, мол чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед дӯстони азиз, маълумоти пураша қадди суратош дар номери имо ё ватсап рӯй кунед. мо фурӯшда рекламада мемонем дар видеои оянда. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагааст, маҳаллаи 33 ҳамин маълумот ҳастад. дигар маълумот пураша аз соҳиби квартира мегирен. якхонага квартира ҳастад бардорон дар 5-ум ошина қарор дорад. 41 квадрати метр ҳастад. обсвет ҳастад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, яъне ки кухни гарнитур ва мебел ва чишам ҳастад. шифонеркаси ҳастад дӯстон ки хона ремонти средни барои зинда кардан 100% омода ва тайёр. дар пеши квартира мега мактаби миёна ҳастад. дута дигар садик ҳастад мега ва бозори хӯрока мега, яъне ки хело наздик мега дар наздики квартираи лаби роҳ дар поини ҳамин дом мағоза, ошхона, ҳамин хел чизом ҳастад ки ҷои нағза мега фурата мағоза наздик, аптека ҳамаш дар поини ҳам дом ҳастад ки доми навастройка дом ҳастад бардорон. бо нархи 300 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем ки балконам дорад. марҳамат дигар маълумотша аз рақамошро гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад бардорон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши корвон гуфтагааст. поини корво ҷӯшта нагуфтиян, яъне ки наздики корвора мегӯяд соҳиб шуд. якхонага квартира ҳастад бардорон дар 1-ум ошина қарор дорад. 30 квадрати метр ҳастад. обсвет мегӯяд ҳастад, ошхона, баня, дегдонхона, открити лестница, шифонер, яъне ки хона, яъне ки ремонти замонавӣ,
бо ҳамаи шароитош муҳайё астад. Бо нархи 180,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам мегӯяд муомилаам дорад дар назди квартира. дӯстони азиз, кадомто ки маъқул карда бошед марҳамат дигар маълумот пураша аз рақамҳои поёмда гирем мешавад. Агар ки маълумотош кам бошад як бор дигар занг занед дигар маълумотша аз соҳибашон гирем ки нархашам қимат нест ва 30 квадрати метр аст. бадурон марҳамат лайка монданам фаромӯш накунед ва силкаи видеонавори моро дар имо WhatsApp подписа кунед. квартираи фурӯши навбатии сарбадрон қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. пешина номаш мегӯяд яъне ки Ленский район, яъне ноҳияи Рудакӣ. пешина ном Ленский район, пеши нотариус мегӯяд ориентир, пеши нотариуса қарор дорад 93 дом аст. духонага квартирае ки неки мегӯяд сехонагаш кадаги ҳастем дар якум ошина қарор дорад 61 квадрати метр аст. об свет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки термисом отдельный ремонти замонавӣ срочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи арзон када метр мегӯяд бо нархи 265,000 сомонӣ. боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунанд ки канализатсия ҳамаш пайваст ҳаст. бадрон яъне ки ремонти замонавӣ. боз мегӯяд духонагашам ҳаст. кадоме ки мехарад боз як квартира дар ҳамин дом аст мегӯяд аввалиш отдельно фурӯхта мешавад. кадомето мехарем хай боз дигар маълумотша аз рақамошон гирем марҳамат фақат барои одамони харидор. квартираи фурӯши навбатии садусуни азиз қарор дорад дар шаҳри бохта, дар шаҳри Қурғонтепа, яъне ки дар тец пеши мактаби 11 мегӯяд соҳибшон, пеши литсеи Орионо, яъне ки пушти квартира мегӯяд вокзал аст ва наздики бозори Ҳоҷи Шариф таксиёи Кривойда хело наздик аст. дигар маълумотои пурра телефон катӣ. як хонага квартира аст бадрон дар дуюм ошина қарор дорад 36 квадрати метр аст. об свет пастяни ҳаст, ошхона, баня, яъне ки кухни отдельный термисам дорад, ремонти замонавӣ медори фақат зиндагӣ. квартира мегӯяд бе пастренинга, яъне ки соҳибшон худаш хатон гап мезанад. кадоме ки мегӯяд занг мезанам, ман худам хатиш мегӯяд гап мезанам, муомила мекунем. яъне квартира мегӯяд дар сурат чи хеле десе намхали квартира мегӯяд инам хеле мегӯяд ягон хел дигар камбуди надорад без пастренинга. бадурон азиз, бо нархи 192,000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубаш дар назди ҳамин квартира мекунем. мегӯяд бадурон кадомто ки аз шаҳри бохта квартира харастем марҳамат квартираи арзон дигар маълумотша аз рақамҳои поёмда гирем. фақат лайк ва обуна шударо фаромӯш накунем. меҳнатҳои мо барои шумо. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии садусуни азиз қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, дар Ленский район мешавад, яъне ки пеши мактаби Пушкин гуфтагӣ аст. деҳаи 40-солагии ғалаба мехел маълумот аст. сотиша не ки нагуфтем чанд сотиха аз худашон мегирем. 6 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидори калон, обания, ошхона, дегдонхона, чойлоби ангур рӯи ҳаволии бетонча, яъне ки хона мегӯяд бо ҳамаи шароитош яъне таъмин аст. об свет мегӯяд пастяни дорад. срочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи 290,000 сомонӣ бо савдо ва муомилааш дар назди квартира барояд, яъне ки назди ҳамин хонада узу зиёд квартира гуфтем назди хонада. дигар маълумотша аз рақамҳои поёмда гирем. боз мегӯяд арзон ва муомила мекунем. ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мегӯяд таъмин аст. срочно сум дар кор бадурон дигар маълумот пура аз худашон. дӯстон агар шумо мехоҳед хонаи фурӯшии заминӣ ё ки замини холӣ, квартира, мошин, мағоза, гов, мол чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, ё ки агар аппарат бошад барои реклама кардан, дар номери имо фартои мо реклама донем. ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони намаи шумо.